Масъалаҳои матнӣ аз мисолҳои кушод аз мисоли 37 қайиқ бо равиши ҷараёни даъиро 24 километр ва ҳамин қадар масофаро ба муқобили ҷараёни даъиро ҳаракат карда ҳамагӣ 5 соат вақт сарф намуд. Суръати ҷараёни даъиро ба 2 километри соат баробар аст. Суръати қайиқро ёбем. Чизе ки мо медонем, вақте ки қайиқ бо суръати ҷараёни тезтар меравад, яки баръакс равад, сусттар меравад. Инро бояд ба назар гирем ва масофа аз як нуқта ба дигар нуқтаи ҳамагӣ 24 буд. Мо бояд чиро донем? Суръат умуман ба чӣ вобаста аст? Ба масофаи тай карда шуда тақсими вақти мо. Акнун мо дар инҷо ду намуд вай дорем, суръат дорем бо равиши ҷараён ва баръакси ҷараён. Масофаи мо барои ҳамаш 24 аст ва вақти мо албатта ки ҳар хела аз вақте ки мо меравем ва бармегардем, вақти мо алоҳида мешавад. Лекин мо медонем ки ҳамагӣ аз рӯи дода шуда 5 соат сарф кардем. Биёен алоқаҳоро нависем. Бо равиши ҷараён ин суръати қайиқ бигзор бошад, ҷамъ бо суръати ҷараён гӯем. Ҳар душ ҷамъи инҳо ба масофаи тай шуда 24 тақсими бигзор вақти аввал Т1 бошад. Ин якумаи мо. Боз чӣ дорем мо? Суръати қайиқ минуси суръати ҷараён, ин баръакси ҷараён вақт меояд, суст мерем, барои минус мекунем 24 тақсими Т2. Ва аз инҷо боз чӣ дорем мо? Т1 ҷамъи Т2 ба 5 баробар аст. Албатта ки мо чӣ медонем? Суръати ҷараён ба чӣ? Ба 2 километр соат баробар аст. Мо инро медонем. Акнун мо инҷо дар системи муодила бояд кор кунем. Вақтро семон сохта суръатро ёфта метавонем. Биёен хай кор кунем. Аввал Т1 ва Т2-ро агар ёбем, баъд дигарошо ёфта мешаванд. Биёен барои ин савол кор кунем, ҳарду ин системаро бинем. Агар ман ҳардушро тарх кунам, ин ба ман чӣ мешавад? Чӣ медиҳад? Ду суръати ҷараён, вақте ки системаро фикр кунем, қайиқ суръатҳои қайиқи дигар ихтисор мекунанд ва ба чӣ баробар мешавад? 24 тақсими Т1 минуси 24 тақсими Т2 мешавад. Мо суръати ҷараёнро медонем ба чӣ баробар аст? Ба 2 баробар аст. Як бор агар иваз кунам, ин ба чӣ баробар мешавад? 4 баробари 24 ман фикр кунам 1 тақсими Т минус 1 1 тақсими Т2. Яъни 24 аз қавс берун гирифтам ва ин ба чӣ баробар мешавад? Як бор агар бинем 1 тақсими 6 баробар аст ба 1 тақсими Т1 минус 1 тақсими Т2. Ва акнун ман инҳоро як номаълум карда метавонам. Т1 ва Т2 медонам ки Т1 ҷамъи Т2 ба 5 баробар аст. Аз инҷо ман чӣ навишта метавонам? Бигзор чӣ бошад? Т2 баробари 5 минуси Т1 ва Т1-ро x гӯям, муодила ба ташкил кунам. Чӣ мешавад? 1 тақсими 6 1 тақсими x минуси 1 тақсими 5 минуси x. Акнун нигоҳ кунед, дар инҷо ман як муодила ба даст гирифтам. Вақте ки ман махраҷҳои баробар мекунам ва ин муодиларо кор мекунам, ин ба чӣ баробар мешавад? Агар як бора нависем 5x минуси x квадрат баробар ба 6 зарби нависам 5 минуси x барои хато накарда минуси 6 зарби x. Ва ин ба чӣ табдил меёбад? 5x минуси x квадрат баробар ба 3 минуси 6x минуси 6x. Ва аз инҷо модули квадрати манро агар ба чӣ x квадрат минуси 12x минуси 7x ҷамъи 3 баробари 9 мешавад. Ин модули чӣ дорем мо? Модули квадрати. Мо инро ба қавсҳо ҷудо карда метавонем. Ҷои кам дорам. Хай инҷо x чӣ мешавад? Минуси 10 x ҷамъи 3 баробари 0. Аз инҷо x баробари 10 аст. Яъне x мо чӣ аст? Инҷо модула кор кунем. X баробари 10, яъне вақти як мо ба 10 баробар аст. Дуруст кор кардам, инро тафтиш карда истодам. Барои чӣ тафтиш кардам? Т1 ба 10 баробар шуд. Бояд камтар бояд барояд. Барои ҳамин дар ҷо хато кардам. Ба фикр 3 минуси 5x минус 6x. Як бора нависам. Барои ман шуд 5x минуси x квадрат 5 минуси x 6 зарби минуси 6x 3 минуси 6x минуси 6x 3 минуси 12x
минуси 17х мешавад. Инҷа минуси 17 мешавад. Хато кардам. Вақти ман зиёдтар буромад барои минуси 10 минус 12 х квадрат минуси 17х ҷамъи 30 баробари 0. ин чӣ мешавад? х минуси 15 х минуси 2 баробари 0. аз инҷо нигоҳ кунед 15 соат шуда наметавонад. х баробари чанд мешавад? 2. яъне t1 мо ба 2 баробар аст, t2 мо ба 3 баробар мешавад. акнун мо аз инҷо истифода бурда сурати қайиқро ба яке аз моддҳо кор карда метавонем. биёем дар инҷо монам. агар сурати қайиқ ҷамъи 2 баробар ба 24 тақсими t1 мо чӣ баромад? 2 баромад. 12 мешавад. аз инҷо сурати қайиқ ба 10 баробар аст. дар дигар намина мисолҳо ба фикрам пайдо мешавад. бо як бор дигар кор мекунем намина мисолҳоро. талаба ҳар рӯз миқдори баробари саҳифаҳои китоберо ки аз 480 саҳифа иборат аст хонд. агар ӯ ҳар рӯз 16 саҳифа зиёдтар хонад, хондани китоб 5 рӯз бештар ба охир мерасад. талаба чанд рӯз китоб хонд? озу мо дар аввал намедонем чанд саҳифа хонд ҳар рӯз. бигзор чи чанд саҳифа бошад. ҳар рӯз x саҳифа хонд. x саҳифа хонд ва дар чанд рӯз тамом шуд? 3 рӯз намедонам. т гӯям ман медонам ки 480 саҳифа тақсими x ба ман t-ро медиҳад. ин якма, яъне чанд саҳифа ҳар рӯз хонда бошам 480 ба тақсим ба ман дар чанд рӯз тамом шуда ҳамонро медиҳад. баъд чӣ гуфта истодааст? агар ман 16 саҳифа зиёд кунам, агар x ҷамъи 16 саҳифа кунам, саҳифаҳоро зиёд кунам, вақти тамом кардани ман ба чӣ баробар мешавад? t минуси 5 рӯз пештар камтар, яъне 480 тақсими x ҷамъи 16 баробари t минуси 5 мешавад. аз инҷо истифода бурда мо талаба чанд рӯз китоб хонд? хондани китоб 5 рӯз бештар. талаба чанд рӯз китоб хонд? кадом вақт? дар аввал ба фикрам x-ро мепурсад. аз инҷо нигоҳ кунед, система модуле карда метавонем. ҷои t 480 минуси 480 тақсими x навишта метавонем. яъне ин ба чӣ баробар мешавад? дар ин модули охирон 480 x ҷамъи 16 камтар ададҳо калон ҳастанд. ин ба чӣ баробар мешавад? x ҷамъи 480 тақсими x минуси 5. акнун як модули бо як номаълум пайдо шуд. инро бояд кор кунем. ададҳо калон аст. ман барои фикр кардам ки онро осон бошад барои кор кардан. дигар хел агар менавиштам ки боз ҳамон чӣ мебарояд. яъне махраҷо бояд баробар кунем. 480 барои чӣ ададҳои калон медиҳам намедонам. биёед нависем 480 x баробар аст ба 480 минуси 5 x. ман як бора махраҷо баробар карда x ҷамъи 16 баробар аст. яъне ин модулро бояд кор кунем. ин ба мо чӣ медиҳад? ин модуле 480 x баробар аст ба 480 x. қавсҳоро кор мекушам. ҷамъи 480 зарби 16. биёед як бор нависам, баъд зарб мекунам. минуси 5x квадрат минуси 80x. акнун нигоҳ мекунем, ҳар тараф 480x ҳаст. ино якдигарро ихтисор мекунам ва дар охир як модули квадратӣ ба даст мегирем. ин чӣ мешавад? ҳамашро агар ба тарафи чап 5x квадрат ҷамъи 80x минуси 480 зарби 16. яъне бояд ҳамин модулро кор кунам. биёед мо бо калькулятор кор кунам ин саволро. 32x баробари минуси 48. яъне минуси 48 шуда метавонад 32 саҳифа хондем. x-ро ёфтем ба 32 баробар аст. ман инро бо калькулятор кунам. ададҳо калон ҳастанд. барои чӣ хел мепурсанд? барои тест кор кардам. сину қайиқ бо равиши ҷараёни дарё. боз ин саволро мо кор кардем пеш. саволи 37 қайиқ бо равиши ҷараёни дарё 48 км ва ҳамин қадар масофаро ба муқобили он ҳаракат карда ҳамагӣ 5 соат вақт сарф намуд. сурати хоси қайиқ ба 20 км/соат баробар сурати ҷараёни дарё. акнун баръакс мепурсад. мо медонем бояд бор такрор кунем. сурат ба масофаи тай карда шуда тақсими вақт аст. барои мо ин масофа барои ҳамаш 48 км аст. боз адади калон аст. хай биёем кор кунем. мо чӣ ҳолат дорем? бо равиши ҷараён, яъне сурати қайиқ ҷамъи равиши ҷараён тезтар меравем. ин ба чӣ баробар? 48 тақсими вақти аввал.
و وقتی برعکس میگردیم وقت بسیارتر میره. باز چی است؟ قیق مینوسی صورت جریان سست‌تر میرویم. این باید چی برابر است؟ 48 تقسیم T2 یعنی با وقتی برعکس T1 جمع T2 به چی برابر است؟ به 5 برابر است. اکنون همین سیستم مدل کار کرده ما باید صورت جریان رو ببینیم. ما چیکار کنیم؟ این سیستم رو هر دوش اگر جمع کنیم ما صورت جریان یکدیگر اختصار میکند و ما چی به دست میگیریم؟ دو صورت قیق رو میدونیم 20. این میشود 2 ضرب صورت قیق برابر است به 48 تقسیم T1 جمع 48 تقسیم T2. اگر ما دیگر نویسیم قیق 20 باشد 40 برابر است به 48 را از قاز بگیریم 1 تقسیم T1 جمع 1 تقسیم T2 میشود. و اکنون ما 48 رو به طرف چپ هم گیریم. جای T1 ما چی نوشته میتونیم؟ 5 مینوسی T2 یا اینکه برعکس نوشته میتونیم 40 تقسیم 48. این رو ما یک رو اختصار کنیم اگر به 4 10 تقسیم 12 نه به 8 5 تقسیم 6 5 تقسیم 6 یک رو اختصار کردم برابر است به 1 تقسیم 5 مینوسی T2 جمع 1 تقسیم T2. یعنی این مدل رو باید کار کنیم. اگر مخرج رو برابر کنیم 5 تقسیم 6 برابر است به T2 جمع 5 مینوسی T2 تقسیم همش درست رفته است T2 5 مینوسی T2 است. اکنون یا کنید در اینجا این هر دوش اختصار می شود T2 و چی می ماند؟ در آخر C برابر به 25 T2 مینوس 5 T2 کوادرات. اینو x هم گفته می توانستیم. همش رو با 5 تقسیم کنیم و همش رو به طرف چپ جمع کنیم. میشه T2 در کوادرات مینوس 5 T2 جمع 6 برابر 0. اکنون مدل رو ما کار کرده میتونیم. میشه T2 مینوس 3 T2 مینوس 2 برابر 0. از اینجا دو تا وقت داریم 3 یا اینکه 2 است. عجیب دو تا جواب بیافتیم. هر دوش هم درست شدنش ممکن لیکن T2 چی گفتیم ما؟ برعکس وقت بسیارتر 3 است. وقت بسیارتر میداده میخونه. دیگرش T1 باشد برابر 2 میشود که منطقی است. همین T2 اکنون چیکار میکنیم؟ یکی از مدل رو استفاده برده صورت جریان رو ببینیم. بیاین یکماش رو استفاده بریم کنیم. این چی میشود؟ 20 جمع صورت جریان برابر به 48 تقسیم T1 رو چی گفتیم؟ 2. این میشود 24 میشود صورت جریان و 4 برابر میشود. مثال 40 قیق مسافه بین دو بند رو با روش جریان در 7 ساعت به مقابل جریان آن در 9 ساعت اگر صورت جریان دو مسافه بین بند رو چند کیلومتر است؟ در 7 ساعت به مقابل جریان در 9 ساعت اگر صورت جریان در باز همین چه ما داریم سرعت به چی برابر بود؟ مسافه تقسیم وقت. اکنون ما وقت ها رو داریم T1 و T2 رو داریم. ما قیق مسافه بین بند با روش جریان یعنی صورت قیق جمع صورت روش جریان به مسافه تقسیم 7 برابر است صورت قیق مینوس صورت جریان و مسافه تقسیم چند برابر است؟ در 9 ساعت برابر است. اکنون ما چیکار کرده میتونیم؟ جریان داشته است. بیاین هر دوش رو طرح کنیم. برای چی طرح میکنیم؟ ما میخوام که صورت قیق یا دیگر اختصار کنیم. این میشه 2 صورت جریان برابر است و S تقسیم 7 مینوس S تقسیم 9. صورت جریان ما میرم به 2 برابر است. این به 4 برابر به اگر مخرج رو برابر کنیم میشود 2S تقسیم 63. و از اینجا اگر ما S رو بگیم این چی میشه؟ 63 ضرب 4 تقسیم 2 یا اینکه 2 126 برابر است. مثال 41 یک کارگر کاری معین رو در 24 روز و کارگر دیگر همین کار رو در 48 روز اجرا میکنه. اگر آنها یک جای کار کنند این کار رو در چند روز اجرا میکنند؟ این نمونه سوال خود رو هم وقت اول صورت روشن میکنیم. کارگر 1 سرعتش به چی برابر است؟ 1 تقسیم 24. کارگر 2 به کارگر
گری 2 به 1 تقسیم 48 صورتش. آنها یک جای کار میکنن، یعنی وقتی عمومی دارن، اونها یک جای کار میکنن، صورتشون رو جمع میکنیم. ضرب وقتی کار کنیم به یک کار رو بود میکنیم، یعنی یک کار یعنی که میکنیم. بعد این اگر ما این رو کار کنیم مخرج عمومی باید دیم. این میشود 48 مخرج عمومی به این 2 میدیم، به این 1 میدیم. چقدر میشود؟ بعد 2 جمع 1 تقسیم 48 ضرب ت برابر است با 1. ت رو باید یابیم. این میشود 3 تقسیم 48 که اون با 1 تقسیم 16 برابر است و ت از اینجا به 16 برابر است. یعنی اگر یک جای کار کنن در 16 ساعت بود میکنن. یا کنه 1 در 24 دیگر از 48 یک جای کار کنن برکت است، تیزتر کار میکنن. 42 حوض با واسطه 2 قبور در 4 ساعت از آب پر میشه. قبور یکم این حوض میتونن در 5 ساعت پر کنن، قبور دیگه این حوض در علویدگی در چند ساعت آب پر کنن. این همچون به مثال پیشنه به کار مانند است. بیاین اول صورت ها شما نویسیم. سرعت قبوری یک به چی برابر است؟ 1 تقسیم 4. قبوری 2 رو ما نمیدونیم. قبوری 2 این به 1 تقسیم x برابر است. ما این رو میابیم. ما میدونیم که در یک جایگی در 4 ساعت تمام میکنند. یعنی همچون مثالی پیشنه اگر در 1 تقسیم 4 اینها یک جای اگر کار کنند در 4 ساعت پر میکنن یک کار رو، یعنی یک حوض رو. و اینجا ما x رو باید یابیم. چه کار میکنیم؟ مخرج اول برابر میکنیم. این چی یعنی مدل باید کار کنیم. این میشه شما خیلی هم نوشته میتونیم 1 جمع 4 تقسیم x برابر به 1 قوس رک شده. از اینجا 1 تقسیم 4 تقسیم x برابر 1. در اینجا ما خطا کردم. در 4 ساعت یکمش 5 ساعت بود. چه برای این کار نکرده است بس خطاگی. در اینجا 5 این میشه 1 تقسیم 5 جمع 1 تقسیم x ضرب 4 برابر 1 کار است. از اینجا ما باید اینو کار کنیم. این چی میشه؟ مخرج اگر برابر کنیم یعنی که 4 تقسیم 5 جمع 4 تقسیم x برابر 1. از اینجا اگر ما 4 تقسیم x برابر به 1 تقسیم 5 می شود و از اینجا x برابر 4 تقسیم 5. درست کرده ایستم؟ ضرب 4 1 4 تقسیم 5 4 تقسیم x 1 است. 1 تقسیم 5 4 تقسیم برای 1 تقسیم 5 است. x برابر 20 هم درست است. برای چی 20 رو فکر کردم؟ x برابر 20 یعنی قبول دوم در سستی کار میکند. سستر است در 20 ساعت. مثال چیزی صورت جریان دایره با 4.6 کیلومتر ساعت برابر قایق در 4 ساعت برای روش جریان 54.4 حرکت کرده. صورت خاص قایق را یابیم. با روش جریان یعنی ما چیکار باید کنیم؟ ما میدونیم که وقتی با روش جریان تیزتر میراده میخوانیم، یعنی روش قایق با جریان تیزتر حرکت میکند. مسافه 154 رو از در 4 در 4 ساعت میگذارد. ما صورت جریان با 4 از اینجا ما باید صورت قایق رو یابیم. صورت قایق جمع 4.6 اگر ما این تقسیم رو کنیم این به چی برابر میشد؟ 36 از 1 اگر خطا نکنم 34 8 خطا کردم. چند شد؟ 3 درست 12 34 8 32 26 38 از 6 درست شد چون که دهی بوتون برآمدنش نکرد. هر دو این را گرفتن 38 از minus 4 از 6 و 34 برابر است. 44 صورت جریان دایره 3 از 8 قایق در 6 ساعت به مقابل جریان همین قدر صورت خاص قایق رو باز در این مقابل جریان شما سست‌تر حرکت میکنید. صورت قایق
минуси сурати ҷараён баробар аст масофаи таъин карда шуда 139/2 тақсими 6 дар 6 соат мекунем. сурати қайиқро бояд ёбем. ин ба чӣ баробар мешавад? сурати ҷараён ба 3/8 минусро фаромӯш кардам. минус 3/8 инро тақсимро агар кор кунем 2 23/2 ва акнун сурати қайиқ ба чӣ баробар мешавад? 23/2 зарби 3/8 ин ба чӣ баробар мешавад? агар ҷамъ кунем 26-27 баробар мешавад. 45 сурати ҷараён дарё ба 2/4 баробар аст. қайиқ дар 8 соат бо равиши ҷараён ҳамин қадар масофаро сурати хоси қайиқро боз ҳамин саволи пешина монанд аст. бо равиши ҷараён бошад сурати қайиқ ҷамъи сурати ҷараён баробар аст масофаи таъин 275/2 тақсими 8. сурати қайиқро биём. сурати ҷараён ба 2/4 баробар аст. агар мо ин тақсимро кунем чанд мешавад? 24 3 35 4 32 34 ба сурати қайиқ ба чӣ баробар мешавад? 34 минуси 2/4 ин ба 31 км/соат баробар мешавад. қайиқ дар 4 соат барои ҷараёни дарё масофаро таъин менамояд ки ба муқобили ҷараёни дарё онро дар 5 соат таъин мекунад. сурати ҷараёни дарё 2 км. сурати қайиқро дар оби ором ёбем. қайиқ дар 4 соат бо равиши ҷараёни дарё масофаро таъин менамояд. ҷараёни дарё онро дар 5 мо метавонем чӣ кор кунем? сурат ба чӣ баробар аст? масофа тақсими вақт аст. акнун сурати қайиқро мо намем бо равиши ҷараён тезтар мераванд. сурати қайиқ ҷамъи сурати равиши ҷараён ба масофаи якхела ки надода шудааст s тақсими 4 баробар аст. дуюм ба муқобили ҷараён ин албатта ки тарҳ аст. s тақсими чӣ мешавад? s тақсими 5 дар 5 соат ҳаракат мекунад. сурати ҷараёни мо медонем 2 км/соат. биёед инро кор кунем. системаи муолида агар кунем ҳардуяшро тарҳ мекунем. барои чӣ тарҳ мекунем? барое ки сурати қайиқро ман намедонам. инро ихтисор карда сурати ҷараён ин ба сурати ҷараён баробар аст ба s тақсими 4 минуси s тақсими 5. сурати ҷараёнро ман медонам ин чанд аст? 2 аст. яъне 4 баробар махраҷро метиҳам 5s минуси 4s тақсими 20. аз инҷо s баробари масофаро ёфтем. мо ба 80 баробар аст. акнун инро истифода бурдааст. яке аз додуштаҳоро сурати қайиқро ёфта метавонем. биёед якумашро истифода. сурати қайиқ ҷамъи 2 баробар аст ба 80 тақсими 4. инҷо сурати қайиқ ба чӣ баробар мешавад? 18 баробар мешавад. 47 қайиқ ба муқобили ҷараёни дарё дар 7 соат масофаро таъин менамояд ва ба равиши ҷараёни дарё онро дар 5 соат таъин мекунад. сурати қайиқ дар оби ором 18 сурати ҷараёни оби. боз ба саволи пешина монанд аст. сурати қайиқ ҷамъи сурати ҷараён ин вақт ки дар як равиш мебошад масофаро мо намедонем s тақсими чӣ мешавад? 5 соат таъин мекунад. сурати қайиқ ба муқобили ҷараён ба чӣ баробар аст? s тақсими 7 баробар аст. мо медонем ки сурати қайиқ ба 18 баробар аст. аз инҷо мо ҳардуяшро агар ҷамъ кунем системаро бояд кор кунем. агар ҳардушро ҷамъ кунем сурати ҷараён ихтисор мешавад. ин ба 2 сурати қайиқ 2 сурати қайиқ баробар ба s тақсими 5 ҷамъи s тақсими 7 баробар. сурати қайиқро менам 18 яъне 36 махраҷҳои баробар кунам. 7s 5 12 s тақсими 35. аз инҷо s масофаи ба чӣ баробар мешавад? инро агар кор кунем ба 105 км баробар мешавад. акнун яке аз муолидаҳоро истифода бурда мо сурати ҷараёнро ёфта метавонем. бигзор инро истифода барем. сурати қайиқ ҷамъи сурати ҷараён баробар 105 тақсими 5 аст. ва сурати қайиқ 18 ҷамъи сурати ҷараён ба чӣ баробар? 21 баробар аст. сурати ҷараён ба 3 км/соат баробар аст. 48 қайиқ ба муқобили ҷараёни дарё дар 13 соат масофаро таъин менамояд ва бо равиши ҷараёни дарё дар 11 соат таъин мекунад. сурати ҷараёни дарё 2 соат. сурати қайиқро ёбем. боз ба саволи пешина монанд аст. сурати ҷараён сурати қайиқ ҷамъи сурати ҷараён бо равиши ҷараён ба масофаро дар 11 соат баръакси он
s тақсими 13 соат дертар меравад. Акнун мо менависем сурати ҷараён ба 2 баробар аст. Ин системаро кор мекунем, тарҳ мекунем системаро. 2 сурати ҷараён ба s тақсими 11 минуси s тақсими 13 баробар аст. Модули сурати ҷараён 2 аст. Ин ба чӣ барад? 4. махраҷро агар баробар кунам 2s тақсими 11 зарби 13 аст. Аз инҷо агар мо s-ро ёбем, ин ба 11 зарби 13 зарби 4 тақсими 2 баробар аст. Инро агар кор кунем 130, 143, 186. Агар хато накунам баробар аст. Акнун яке аз модулҳои истифода бурда мо сурати қайиқро ёфта метавонем. Биёем якумашро истифода барем. Сурати қайиқ ҷамъи 2 баробар ба 186 тақсими 11. Ва ин тақсимро медонем ба чӣ баробар аст? 26. Не. ба чӣ баробар мешавад? 76. фикрам хато кардам. Инҷои ҳамин ҷавоб фикрам зарба хато кардам. чӣ кор карда метавонам? биёй нависам масофа 11 зарби 13 зарби 2 ва агар дар зарбоз ман тест кор кардам, ба он хато кардам. 11 зарби 13 зарби 2 тақсими 11. аз инҷо ман як бор ина кор карда метавонам. 11 ба 26 баробар аст. сурати қайиқ ба 24 баробар мешавад. мисоли 49. хайят яна мисолои дигар ҳастанд. қайиқро тамом кардем. аз варақи квадрат шакл, квадрат ҳама тарафош барад, қисмеро ки бараш 6 сантиметр аст буридан аз рӯи раст, масофати қисми боқимондаи варақ ба 135 баробар аст. масофати варақи аввалро ёбед. квадрат ки бошад, инҷо чӣ мешавад? x минус 6, инҷо x мешавад, инҷо x минус 6, инҷо x мешавад, x, инҷо 6. акнун нигоҳ кунед, масофати қисми боқимонда масофат чи аст? Росткунҷа баланди зарби бараш, яъне x зарби x минус 6 баробари 135 аст. инро бояд кор кунем. тест кор карда мешавад ё не? масофати варақи аввалро, яъне масофати аввалро аз мон x квадратро мепурсад. ҳамахане ҳама тарафош баробар. аз инҷо агар кор кунем x квадрат минус 6x минус 135 баробари 0. ин модулро бояд кор кунем. ба қавсо оё ҷудо карда метавонем ё не? онро бинам. ададҳо камтар калон ҳастанд. 5 ки кунам 5 ту ба қавсо ҷамъи x минуси 15, x ҷамъи 9 аст баробари 0. аз инҷо x баробари 15 аст ва x баробари минуси 9. тарафҳои мо минуса шуда наметавонад албатта. 15 ёфтем. x квадрат баробари 15 квадрат ки он ба 225 баробар аст. мисоли 50. аз варақи квадратшакл қисмеро ки бараш 5 сантиметр, инҷа x минуси 5 мешавад, инҷа x минуси 5, x 5 ва x аст. масофати аввалари варақ ба 400 баробар. масофати қисми боқимондаро ёбем. масофати аввали варақ 400 бошад, ин маъно дорад ҳар тарафош 20 аст, яъне 400 ро x квадрат баробари 400 аст, x баробари 20 аст ва акнун тарафҳо ба чӣ баробар мешаванд? боқимонда 20 ва 15. ҳар дуюро агар зарб кунем ба 300 баробар аст. яъне масофати ва 20 зарби 15 баробари 300 аст. 51. аз варақи квадратшакл қисмеро ки бараш 12 квадратшакл ҳама тарафош баробар буридан, масофати варақи квадратшакл ба 900, яъне инҷо чӣ мешавад? 12x x минуси 12, x минуси 12, инҷа x аст, x аст. x квадрат дар аввал ба чӣ баробар аст? Ба 900. аз инҷо ин маълум шуд ки ҳар як тарафи варақ ба 30 баробар буд. акнун тарафҳои нав ин 30 аст ва 18. аз мо чӣ мепурсад? периметри қисми боқимонда. периметр чи аст? ҳамаи тарафҳоро бояд ҷамъ кунем. периметри боқимонда 30 ҷамъи 30 ҷамъи 18 ҷамъи 18 60 ҷамъи 30 96 аст. 52. аз варақи росткунҷа. варақи норосткунҷа квадрат нест. қисмеро ки бараш 7
аз буридан қисми боқӣ монда вара квадратест ки периметраш 48. акнун ин квадрат мешавад. қисми боқӣ монда инҷо 7x инҷа x аст. 4x квадрат ки бошад ба 48 баробар аст. x аз инҷо ба 12 баробар, яъне ҳар якта инҳо ба 12 баробар аст. акнун аз мо чӣ мепурсад? Периметри варақи аввалро ёбем. инҷа 12 мешавад, инҷам 12, 12, 12. яъне нигоҳ кунед, периметри ба чӣ баробар аст? 4 та 12 дорем. 4 зарби 12 ҷамъи 7 ҷамъи 7. 48 ҷамъи 14 ин баробари 62 мешавад. 53 аз варақи росткунҷа қисменро ки бараш 8 росткунҷа 8 буридан инҷам 8 мешавад. буридан қисми боқӣ монда варақи квадратест ки периметраш 56 квадрат инҷа ҳамаш баробар мешавад. инҷа x мешавад. 4x баробари 56 аз инҷо x баробари 14 аст, яъне ҳар яктаи онҳо ба 14 баробар аст. Периметри варақи аввалро ёбем. Периметр чӣ аст? 14 ҷамъи 14. 4 та 14 дорем. нахани инҷам 14 ҷамъи 14 ҷамъи 8 ҷамъи 8, яъне 56. 56 ҷамъи 16 74 баробар аст. 54 аз варақи росткунҷаи қисменро ки бараш 11 буриданд, қисми боқӣ монда варақи квадратест ки периметри он ба 76 инҷам 11 аст. x x x x 4x ин квадрат шуд, ба 76 баробар аст. x баробари чанд мешавад? 19. ҳар як тарафи онҳо ба 19 баробар аст. инҷам 19. периметро агар пурсад, нигоҳ кунем, асл мозерои осон. ин албатта ки 76 бо 4 ta x дорем, яъне 4 зарби 19 бо 76 мешавад. ҷамъи 11 ҷамъи 11, яъне 76 ҷамъи 22 98 аст.